ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. Имрӯз 10 декабр соли 2025 солай 12 дона хона ҳастае ки ман навор мекунам, монтаж мекунам, хушрӯ мефаҳмонам, шумо тамошо кунед. Баъдан барои қабули реклама хонаҳай, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис чизе дорен дар ватсапи мо 9997 ахирша роҳӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. Дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм, дар телеграм, дар Сомонтеҷе ва хулоса дар якчанд сайтҳои хонафурӯшӣ реклама карда фурӯшта мегзорем. Бача азиз, рӯза навор да 12 дона хона аст ки аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канои Туркистон пешкаш мешавад. Нарх наво бениҳоят арзон. Видеонавор беҳад қызиқ шид. Ҳамин тамошо кунед, ба ақлтон мешавад. Бача азиз, навора шурӯъ мекунем, тамошо кунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегзорем. ақл боша гузарен, тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваски област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Туркистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯй. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи равонкардагӣ. анаи квартира бардорази 60 квадратаи сехонагаҳай 175,000 сомонай. и хеле нархҳо дӯстон ҳамин редка мешавад. ҳамин иншоалло дар ҳамин канали Саудо ТВ мешавад. доми мо 4 этажаҳай дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак. дом 4 этажа, хона дар якум этаж қарор дорад. бача азиз, сехонага 175,000 сомон, 60 квадрат, ду рақам мегзорем. боз мега 40 квадратни метр 120,000 сомона дорем. и тайёр нестай, ждат мекунен, тайёр мешава, мегирен, ремонтка зиндагӣ мекунен. мактаб, масҷид, бозор наздикай, маршрутко ҳастай. сехонагаи 60 квадратаи 175,000, духонагаи 40 квадратаи нотайёр 120,000. дар ватсапшон занг занем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, дар бозорчаи Гулистон, лаби роҳи Калон, духонага ки масоҳати 50 метри квадратира ташкил метиҳад. доми 11 этажа, хона дар 7 этаж қарор дорад, бо ремонти замонавӣ. хуб, духонагаи 50 квадрата 335,000 сум арзишаш. хонаи тайёр барои зиндагӣ кардан. хуб, дар 7 этаж, дом 10 этажа, дом 11 этажа, хона дар 7 этаж қарор дорад. хайр десен кадом ҳолат ки ҷода қарор дорад. хуб, наздикии мактаб Садиқ Баллеса, хона ремонт кардагӣ тайёрай. одамои серьёз метавонанд занг занед. лифт дора, обсет, постоянӣ ҳаста. хеле нарх, мақсад ки дар ин нарх хеле квадрат дар Баъдад мега нест. бача азиз, срочно сундаркор. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрагаҳ, масоҳати 16 сотиқ замин, ҷамоати Худоё Раҷабов, деҳаи Нончемасда қарор дорад. ноҳияи Воседа 300,000 сум арзишаш, муомилаи соз дорад. хона дорои 16 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, кухни, баня даронда. ремонташ хай кардагӣ, обсведа ҳастай. хуб, срочно сум дар корай. боз як солнечни батарея дора мега. свет постоянӣ мақсад ҳастай. ҳезмхона, дегдонхона, чакдонхона, оғилхона ҳамаш ҳастай.
16 соти се ҳуҷрага 300 000 сум муомила дора бача азиз. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳасте ки 4 ҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин деҳаи файзбахши камсамоли пешинада қарор дорад. шаҳри Турсунзода, деҳаи файзбахши камсамоли пешина, шаҳри Турсунзода, регари пешина. 240 000 арзиш. рақамҳои дастии ахираш 85 20 аз номи канали Саудо ТВ занг занен. мо канали Саудо ТВ дорем, мо канали Саудо ТЖ дорем бача азиз. боз дорем канали Насим ТЖ ва канали Авто ТВ ва дигар каналҳои ҳастае ки мо хонаҳоро навор карда пешниҳодтон мекунем. хонаи фурӯшӣ мега 8 сотиха дар деҳаи файзбахши камсамоли пешинада қарор дорад. хуб 8 сотих замин дорастон азиз, 4 ҳуҷрага, нарх 240 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар сеюм этаж ки масоҳати 28 квадратни метра ташкил метиҳад дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Ваҳдат 65. бахшиш бачаҳо, Ваҳдат гуфтам. Ваҳдати 65, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. се ҳуҷрага мега 28 квадрат. Ака ашка кадаган, як ҳуҷрага 28 квадрат дар сеюм этаж бача азиз. 250 000 нархаш, рақамҳои 50 500 ахирша WhatsApp шунай занг зад чахчах када бигиренеш. 250 000, 28 квадрат, ремонташ замонавӣ кадагӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, Ваҳдат 65 қарор дорад. занг зад дӯстон чахчах када бигиренеш. дар видео дӯстон лайкотуна гузорен, дар канал подписатсия кунен, чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунен. ма Саудо ТВ, Саудо ТЖ реклама када фурӯшта мегзорам бача азиз. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ як ҳуҷрага 6 сотих замин дорад. гирду атроф маҳкам кардагӣ дар шаҳри Ҳисор, Уртабуз, Ганҷрезда қарор дорад. дарахтҳои мевадиҳанда шинондагӣ тайёракай, яъне ки худо хоҳад 3-4 сол паш ҳамаш мешава мевадиҳанда. шаҳри Ҳисор, Уртабуз як хонага, ҳамом, ҳоҷатхона дора, 50 дарахт дора, баня дора, хоб кухни дора, гарнитур дора, телевизор дора, кондитсионер дора, холодильника, термикс дора. WhatsApp да муроҷиат бикунед. ахираш 8808. 300 000 сомонӣ муомилаи созам дорад азиз. занг бизанем, мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. акаҷон, лайкора дӯстон гузорен, дар канали ма ҳозир подписатсия кунед. хона рафта ҳозир бурем бихарен баша азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. одамое ки аз ноҳияи 5 хона хоҳиш кардем бигиренеш. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ дорои 2 ҳуҷра ва масоҳати 8 сотих замин, ноҳияи 5, деҳаи Мирзоянзда қарор дорад. 175 000 арзиш дорад. рақамҳои 0400 ахири WhatsApp-и соҳиби мулкай занг зада муомила када бигиренеш. Мирзоянз идора қишлоқ назди Метпунгда қарор дорад бача азиз. наздики Метпунг мактаб, хулоса ки ҷош у қаҷои бад нестай. савдои созам дора. ҳозираш 175 000 муомила мешавад. видеоҳо чӣ хеле бача азиз, навор чӣ хел шид, маъқул шид нашид, хонаҳо арзонанд, қиматанд. ягон камбудӣ бошад дар рафти навор бачаҳо пешакӣ извините пожалуйста. бо далчи хонаҳоро тамошо кардан гирем. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамин мардими восеи хонара бисёр равон кардан гап нест. ҳаматон нигоҳ кунед. хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати 10 сотих, дорои 7 ҳуҷра, дуошёна коттедж, кӯчаи Мирали Маҳмадалӣ, Крупский, пешина Насосо, пеши Насосо да мега қарор дорад. ноҳияи восе 300 000 арзиш дорад. гирдаш маҳкам кардагӣ, абача бо муомилаи создора мега. нигоҳ кунед,
ака худаш пони фаҳмондагиай 300,000 арзиш 7 ҳуҷрага ремонтошам баъд аз фасон кардагиай 10 сотиқ замин масоҳати бениҳоят калон дора пеши роҳи калонда қарор дора савдои соз бо мекунаша ҳама тараф маҳкам кардаги дарвозаи фасон часпондагӣ ҳавли шебе рехтагӣ ҳайли синса барои хона дохили хонаҳо ремонт кардагӣ тайёракай этажа 2 этажа занг мезанен чахчах мекунем мегирemиш. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар дуюм этаж масоҳати 28 квадрат 28 квадрата пушти мегафонда қарор дора мега шаҳри бохтар қурғонтепа 275,000 сомонӣ 28 квадрата як хонага дуюм этаж. срочна фурӯшӣ маркази шаҳр дар маркази шаҳри бохтар мактаб садиқ донишгоҳ мағоза кафе ҳамаи чизои лозима дар наздикии ҳамин квартирае ки Сауду ТВ наворуш кестай ҳастай мега дуюм этаж 28 квадрат ремонти дараҷаи оли хати кардагиай нархи дастрас 275,000 сомонӣ занг бизанен бигем ки мо аз Сауду ТВ тамошо кардем. хонаҳотона ҳаракат карда видеонавор карои кунед адресора пирра нависта рои кунед мо реклама карда фурӯшта мегзарем бача азиз. дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. ана проект мана дом квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар шашум этаж дуҳуҷрага масоҳати 50 метри квадратӣ дар кӯчаи Сангак Сафаров шаҳри Кӯлобда қарор дора 222,000 сомон ҳамин духонагаи 50 квадрата далчи гӯш кунен духонага квартира дар шашум этаж 50 квадрат метр. хуб бино қарор дорад дар маркази шаҳри Кӯлоб хуб кӯчаи Сангак Сафаров мега бино дар лаби роҳи калон қарор дорад азиз 222,000 нарх дора боз муомилаи соз дора рақамҳои ахираш 0303 03 занг зад чахчах карда мегиренаш. Сауду ТВ чизе қабул кард амун хел эълон мекунад рекламада мегзарам бача азиз. дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 8 этаж ки масоҳати 50 квадрата ташкил метиҳад якумин микрорайон маҳаллаи якум шаҳри Турсунзода регари пешина хонае ки тамошо кесем падшкатур тайёра яъне ки дар ҳолати коробка кардагӣ 50 квадрата 148,000 сомон нархаш 8 этаж лифт дорад азиз якум маҳаллаи Турсунзода занг занен мегем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. баъдан бачаи азиз аз куҷо хона замин квартира дар корай дар таги комментария видео нависта монен мо даравон мекунанд мо реклама мекунем шумо тамошо мекунед мехаред шумо зиндагӣ мекунед бача азиз занг за оиди квартира рақамҳои 9190 ватсап да пайвастай аз уми канали мо салом бирасонем бача азиз. дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж ки масоҳати 38 квадрата ташкил метиҳад ноҳияи Сино шаҳри Душанбе духонагаи 37 квадрата ошёна дуюм ошёна ремонт кардагӣ метро зиндагиро сар мекунӣ ивазам мешавад алиши вариант дора суроғаи мо поёни корвон гибразем хуб пахтакор аз заправкаи Фарос 300 метр поёнтар срочна бо арзон мешавад савдои соз дора бача азиз. хуб дӯстон азиз ирӯза навори мо ҷанбаси чизе ки ёфтам роӣ карден хоҳиш карден комментария карден ҳаракат кардам ҳамаша навор карда пешниҳодтон кардам. ана бо далчи Сауду ТВ ждат мекуна дар ватсап роҳӣ кунен чизе дорен хона замин мошин квартира аппарат техника компания ман рекламаш мекунам фурӯшта мегзорам наворода лайк монен навор топ мерава топ ки рафт хонаҳо савдо мешавад иншоалло бача азиз ҳаракат кард дар савдои навор яъне ки хонаҳо саҳмотона